як ҷавони шав ки байни халқ боло карда сар, бо сарафрозӣ падар гӯяд ки ман дорам писар. салом алайкум ба ҳама мусулмонои рӯи замин. имрӯз мо дар бораи зарарнокии калан ҳамаи маълумотҳоро ҷамъ карда пешниҳоди шумо мекунем. кашидани калан манъ аст ва ҳама ақидаҳое ки дар бораи одатӣ нашудани калан аст дурӯғ ва исбот нашудаанд. дар ҳақиқат ин тавр нест. аз ҷиҳати таркиби моддаҳои зарарнок калан нисбат ба сигор зарарноктар мебошад. Не, шумо чиҳо мегӯед? Не. тадқиқотҳо нишон додаанд ки кашидани як порси калан баробар ба 60 адади сигор баробар аст. Тоба! дар як сигор 11,66 миллиграмм гази карбон аст. дар як порси калан бошад 179 миллиграмм мавҷуд аст. бар замми ин миқдори никотин дар табаки калан борҳо зиёдтар мебошад. яъне никотинаш зиёд буда зарараш хеле калон аст. ин бемориҳоро медонед? туберкулёз, гепатит, герпес, гепатити Б, грипп ва ОРВ. ҳамаи ин бемориҳо тавассути ҳаво ва луоб паҳн мешаванд. вақте ки як каланро чанд нафар аз даҳон ба даҳон медиҳанд, ин бемориҳо мегузаранд. То чиҳо гуфта истодаӣ? Чӣ хел? ба узви мардина зарари калон мерасонад, ҳассосияташ гум мешавад. оқибат ба он оварда мерасонад ки мард тамоман алоқаи ҷинсӣ карда наметавонад. Не, шумо чиҳо мегӯед? Не. агар шумо ба бемориҳои дил, шуш, астма ва ғайраҳо гирифтор бошед, қатъиян кашидани калан ба шумо манъ аст. Дариқ, пешаки хуб буд. ба ин нигоҳ накарда дуди калан миқдори зиёди арсен, никел, кобалт ва плюмбум мавҷуданд. ва аз сабаби оне ки бар зарари калан нигоҳ накарда дидаву дониста онро истифода мебаред, дар дини ислом манъ карда шудааст ва дар ин оятҳои Қуръон гуфта шудаанд. боз аз нигоҳи табибон калан оддатеро ба инсон пайдо мекунад ки оҳиста оҳиста аз он даст кашида наметавонад ва дар оянда даст ба моддаҳои наркотикӣ мезанад ба ҷои табак. гуфтан лозим аст ки барои оне ки ягон чиз зарарнок ҳаром ҳисоб шавад, шарт нест он одатӣ шавад. яъне калан бар организми инсон зарар дорад. чизе ки зарар дорад дар дини ислом ҳаром мебошад. барои ҳамин шарт нест ки вайро одат ба худамон кунем. аз нигоҳи дини мо ҳар он чизе ки бар организми мо ва ҳаётамон зарар мерасонад ба мо на ҳалол ва на иҷозат нест. хайр чӣ хеле ки бародаро гӯш карде ва фаҳмиде ба шӯя калан зарарнокай тавсия дода намешавад. давай хайр, видеои нава интизор бошед.